2015-16 من مغلوب شدم. رو 70 شدم. با خودم گفتم که من نمیتوانم قهرمان جهان شوم. پدرم دиректори муассисаи варзишии мактаби кӯдакон ва наврасони ноҳияи Ванҷ ки буданд, ман аз синни 7-солагӣ маро ба толори варзишӣ бурданд ва аз синни 7-солагӣ ман ин варзиши самбо ки дар дили ман ҷӯш мехӯрд, шавқу ҳаваси беандоза доштам ва падарам ба ман фақат насиҳат мекарданд ки ба монанди устод Саидмуин Раимов Шодравон кӯшиш намо ки қулаи баландтарин чемпиони ҷаҳон шудан аст, ба он ноил шав. соли 2014 дар чемпионати ҷаҳон зинаи дуюмро касб намудам ва камтар ноадолатии доварон маро намонд ки ман қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2014 шавам ва 2015-16 man mag'lub shudam. Dar chempionati jahon man yagon zinaро касб нанамудам ва ман хело ро 70 шудам. Ба худам гуфтам ки ман наметавонам қаҳрамони ҷаҳон шавам. Падарам мегуфт ки бачам дигар аз пай кор шав, дигар тамринро бас кун ва модарам ба ман мегуфт ки тамрин намо, ман аз ту боварӣ дорам ки чӣ орзуе ки дар дилат дорӣ ба орзуҳоят мерасӣ. Ман гапҳои модарамро ҳамаҷониба қадр мекардам ва хушҳолам ки гапи модарамро гирифтам ва ба қулаҳои ҳамин баланди варзиш расидам. дар оянда мехоҳам ки боз қаҳрамони ҷаҳон шаваму ба насли наврас ин унвонҳое ки ман доштам кӯшиш намоям ки аз қафои ман боз насли навраси ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин хел пайравӣ намоянду парчами давлати азизамонро дар сайи байналмилалӣ баланд бардоранд.